نسپاسی مکن گر شکر نیست، با مستی با چیناسی دراز نیست، پیش هر ناکس عرض دل مکن. اینا با خدا قسم میشینی نمیگوزی میری نیست رازو. یا بچه ترسه یا؟ Egum şakam nate. Hatta padarina. Здравствуйте. Уже полиция город проверил. Вы откуда? Из Москвы. О, молодцы! Нас оттуда депортировали. Мы теперь в Душанбе. Хоб, шахсоне ки мушкили ҳамхоба шудан дорад, яъне ки мардонагишон шталаҳай. Барои ҳамин хел мардҳо мо ба шумо гиёҳи мурчаро тавсия медиҳем, ки ҳамин мардонагиро пурқувват мекунад. Як борам ҳамхоба мешавад, се борам, 10 борам ки ҳамхоба бишавад, мардонагӣ пурқувват мешавад ва ҳамчунин тавобатия, яъне ки простатита тавобат мекунад. Шахсоне ки дар ҳамин Москва қарор доред, метро Волгоградский проспект, биёен, мо ҳиҷомаи бепул ба роҳ гузоштагием барои шумо. Шумо номтон чӣ буд? Матин Пирзода. Матин Пирзода. Шуморо мо бисёр сахт тижда дорем. Шумо ҳам Матине ки инаме ҳар капулак мета қорат мекунӣ ҳамои? Маззат соза, саломатӣ соза хита. Не, мазам кам кам мегиреза. Маззат кам кам мегиреза. Ҳози бест. Сара тов мехӯра? Сарои зону дар мекунад? О, дар мекунад. Их иногда мехези сарат гир мегарда, хали хита ҳис мекунӣ ки дар кадом кабинете ҳасти, касе лечение кардиста, ҳис мекунӣ? О, топ. Дета свеча баъди саати 5 свечаро айбайн дета мекунӣ, ҳар бега нимта нимтаи 4 рӯз истифода мебарӣ. Фаҳмидӣ? Тамом. Агар бин ки нашидӣ, мисол маззат гирехт, додарҷон, бо хитаи хеле нороҳати бад ҳис кардӣ, мисол бо агар ҳамун свечаҳота хушрӯ истифода барӣ, хиёл мекунӣ соз мешӣ, дига ҳеҷ кара аққорат намекунӣ. Агар ки бо ягон каса, мисол оча, зан, ота аққорат ки кардӣ, хоб, ина ҷурам, салому алайкум, шифои комил, раҳмат, муроҷиат кар. Хоб, худо нигаҳбон. Ана, ана ана о диги фарбе бад. Пиниша би хештора чи биниш калон. Тоба. Демеш. Ана. Ана, ана иша зон. Я биле. Ота биё амила вагиро амила вадате. Чи мегине била ош манда мақус. Ила о модарзоди боша. Хона хона. Тина чика ту мегири ту? Тина аз ин оча меша, ин оча ку. Ана мина май тхо мекунам, ана мина. Гир, парту мада, ана ана мегир. Алейкум, можно як саволтон бутун, бачак? Алейкум салом, ада. Дӯстон дорум. Чӣ хели зано маъқултон ай? Ман зан дорум. Зантон чӣ хели ай? Беҳтарин ай. Аз 1 то 10 ба зантон баҳо бутен? Да баҳо дода наметавонам, бебаҳо ай. Аз кӣ ва аз чӣ метарсед? Ай занам. Тамом? Чӣ суд аз зар ало ёри зарафшонӣ ҷавонӣ. Документ надорум. Только регистрация. Они называют ее босс. О, сози Зафар, коро хуба. Ай ма безеба. Эй, э Зафар, сози намефаҳмум чӣ мегӯй, мечаспа. Э ҳо, биромадам ай хона берун биромадам, охин берун даям мечаспа. На, нафаҳмидам. Э, э чӣ хели як сомона, интернети 200 сомона дорум, 200 сомона ястма. Ой гапа бирор ту. Чизе мегӯй на я. Ох. Э ҷои соз да не, э ти як бор нигаҳ кунад аз ҷои ту як бор нигаҳ болои антен биромадан дар болои антенна мегирӣ охи ту. Чикор мекунӣ, бачаёча? Амплес эҳтиёт хита даи ғариби нигоҳш ку бачаюча. Нигоҳш ку иҷа чандум этажай? 23. Нигоҳш ку модарам. Бачаюча гара иҷа буғалти ку. Ойлик чанд сум ойлик? 7,5 ҳазор? Нигоҳш ку бачаюча. Ман агар 50 ҳазор мебутам ҳар рӯз ман ҳамҷа намебуд. Ғариби ҳами ай бачаюча. Миёй болои нами банд ову алов да адел па адел мегарди гишта бу сум кор кунӣ ин айра би чӣ кор мекунад дар 23 этаж нигоҳ кун. Ошиқҳои ҳозира синфи 7-тан 8-тан номи фарзандои ояндашуна уже тайёр кардиянд. Ман дар синни соли иё фикр мекунам ки мардак бача таваллуд мекунава, занак духтар. Ман ба шумо як тезгӯяк пешниҳод мекунам. Агар шумо не, ҳеҷ гап надора. Шумо мада пул натем, ман шумода метиҳам. Агар аз уҳдаи ҳамин тезгӯяк ки биромадем, соҳиби 30 сомон мегардем. Розӣ ҳастӣ? Ман як бор такрор мекунам. Хоб. Мулло Маҳмуди мо Мулло Маҳмуда, Мулло Маҳмуди шумо чӣ хеле Мулло Маҳмуда, Мулло Маҳмуди май, Мулло Маҳмуди шуморо Мулло Маҳмудтарай. Такрор кунем як бор дигар. Мулло Маҳмуди мо Мулло Маҳмуда, Мулло Маҳмуди шумо чӣ хеле Мулло Маҳмуда, Мулло Маҳмуди май, Мулло Маҳмуди шуморо Мулло Маҳмудтарай. Ай мо хуб Мулло Маҳмуд. Ҳозир юша. О биё, биё Сино биё. Биё. Сино азам. Салом алейкум янга. Ва алейкум. Хуш омадед. Гап зад? Чӣ гап хабар? Ҳеҷ яка квартира кофтеса будам ку. Як квартираи гарени ёфтум, пул мулша додум, ай пага ҳамунҷа мегзарам. Арӯс парӯс бурда мешавад квартираи не? Э, ту квартираи ма арӯс бурданӣ? Ҳол бе ма янга бугум. Янга? Не, мақсад шумо арӯс бурданӣ бошен, ман намерам квартиратон. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем подарка да дуруни торта басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум ба кала адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.